салом алейкум дӯстони азиз. Инак мо тасмим гирифтаем канали Хистеварс ТВ дар YouTube як видео омода намоем ва видеои аввалини мо ин оид ба тайёр намудани Telegram бот бе ягон барномасозӣ аст ва мо ҳаракат мекунем дар давоми 5 дақиқа пурра маълумот оид ба сохтани бот ба шумо пешниҳод намоем. Инак шурӯъ мекунем. Telegram ворид мешавем дар поисковик, яъне дар системаи ҷустуҷӯӣ номи Fazerbotро ворид месозем. Fazerbot ин яке аз ботҳое ба ҳисоб меравад, ки тариқи ҳамин бот дигар ботҳоро сохта мумкин. Дар инҷо якчанд ботҳои нодуруст яъне мавҷуд аст ва Fazerbot нишонаи расмӣ дорад. интихоб намудем, оғоз мекунем. Вақте оғоз кардаем, дар инҷо якчанд менюҳо мебарояд, якчанд фармонҳо, якчанд командаҳо ва командаи аввалини мо new bot интихоб мекунем. Ин команда барои сохтани бот хизмат мекунад. Вақте пахш намудем new botро, аввалин коре ки мекунем, номи ботро ворид намудам. Мисол мо тасмим гирифтем номи ботро китобхона гузорем. Чун боте ки мо месозем, ин дар он шумо метавонед китобҳои дарсиро дар формати PDF дастрас намоед. Фарз кардем китобхона. Номи ботро гузоштем. Баъди номи ботро гузоштан юзернейм ворид намудан лозим. Юзернейм ин барои дарёфт намудани бот дар Telegram хизмат мекунад. Ва яке аз қоидаҳои юзернейм, гузоштани юзернейм дар он аст, ки бояд ҳамеша юзернейм бо калимаи бот ба итмом расиданаш лозим аст. Фарз кардем китобхона бот. боти мо аллакай тайёр шуд. Ворид мешавем. аллакай бот омода аст ва мо метавонем онро истифода барем. акнун бояд мо ба бот маълумотҳои лозимаро илова намудан лозим. фарз кардем барои илова намудани маълумотҳо мо дар менюи фармонҳо фармони MyBotро интихоб мекунем. MyBot. баъди MyBotро интихоб кардам, аллакай боти мо баромад китобхона бот. ворид шудем. баъди ворид шудан edit bot, яъне редактировани бота. ворид шудем. барои ин аввал edit description, яъне маълумотҳо дар бораи худи бот ворид месозем ва пешакӣ мо ин маълумотро дар Telegram тайёр намудем. ин маълумот ҳангоми ба бот ворид шудан пайдо мешавад. хуб, мо метавонем инро камтар хубтар намоем. баъд мебинем бори дигар пахш мекунем стартро. итак, маълумоти мо баромад. Салом, хуш омадед ба Telegram боти китобхона. акнун ба мо лозим меояд ба Fazerbot ворид мешавем. дар инҷо боз менюи MyBotро интихоб мекунем. боти худро интихоб мекунем. Edit bot. акнун edit about, яъне дар бораи худи бот. дар инҷо мо метавонем маълумотҳо дар бораи контактҳо, барои масалан подписчико, барои дарёфт намудани администраторо ворид намуда метавонем. Масалан мо ҳамин маълумотро пешакӣ омода сохта будем. маълумот низ ворид шуд. акнун тафтиш менамоем. аллакай пайдо шудааст. акнун мо лозим аст метавонем аватаркаи бот, яъне расме ки дар бот нишон метиҳад, онро ворид намуда метавонем. Edit bot pic, яъне онҷо ворид мешавем. акнун мегӯяд ба мо файлро равон намоед. мо файлро пешакӣ тайёр кардаги ҳастем.
файл тайёр. боз ба боти худ ворид мешавем. бот аватарка дар боти мо аллакай пайдо шуд. шумо метавонед боти моро дар Telegram бо юзернейми китобхона бот дастрас карда метавонед, дарёфт карда метавонед. Ва ин буд аввалин видеои мо. фикр мекунам видеои ҷолиб аст. Минбаъд мо ҳаракат мекунем дар инҷо фармонҳое ки функсияи ботро зиёд мекунад ворид месозем. ҳатман китобҳои дарсӣ аз синфи 9 то синфи 11 ворид карда мешавад. Инчунин шумо метавонед боз боти алоҳида мешавад барои дарёфт намудани китобҳое ки шумо мехоҳед, вале дар шабакаҳои иҷтимоӣ ё ки дар интернет дастрас намекунед, метавонед дар инҷо дархост гузоред. Ва ин қисмати якуми видеои мо буд. Мо дар қисматҳои минбаъда пурратар маълумот оид ба пурзӯр намудани барномаи боти Telegram бот ба шумо маълумот хоҳем дод. умедворам видеои мо ба шумо манфиатовар мешавад. барои дастгирӣ умедворем шумо моро лайк мегузоред ва дар канали Хисеварс ТВ подписатсия менамоед.